инак пас аз баргузории ду давр пешниҳоди 19 барнома ва ширкати 72 иштирокчӣ барои шоҳбарномаи озмунии парвин марҳилаи нав оғоз ёфт ва иштирокчиёнро рақобат дар даври нимниҳоӣ интизор аст. айни замон мухлисони озмунро ба иштирокчиёни даври нимниҳоӣ шинос хоҳем кард. вобаста ба пешниҳоди маҳорат ва баҳои даварони нафарони зерин дар жанри вокал ба даври навбатӣ роҳ ёфтанд. таълимгирандаи мактаби санъати шаҳри турсунзода Фархунда Ғайбуллоева, навраси боистеъдод аз шаҳри Бохтар Султон Хадзиев, сарояндаи наврас аз ноҳияи Восе Фараҳноз Шарафова, таълимгирандаи мактаби санъати ноҳияи Варзоб Қурбоналӣ Расулов, хонандаи мактаби санъати шаҳри Хуҷанд ба номи Лоиқ Шералӣ Сарвиноз Ҳамдамова ва наврасони боистеъдод аз ноҳияи шаҳри Нав Сарвиноз Холова ва Шоҳиҷаҳон Ашуров. акнун ба ғолибони жанри навозиш назар меафканем. Масрур Расомиддинзода аз шаҳри Роғун дар асбоби дутор, донишҷӯёни коллеҷи санъати шаҳри Хуҷанд Сурайё Акрамова дар асбоби чанг ва Садоят Ҳамроева бо дутор, таълимгирандаи мактаби санъати ноҳияи Файзобод Шукрулло Шамсзода дар рубоби бадахшонӣ, донишҷӯи коллеҷи санъати ноҳияи Рӯдакӣ Муҳаммад Машрабов дар скрипка ва таълимгирандагони коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмад Бобоқулов, Ҷонибек Бегмуродзода дар най, Шарифҷон Раҳимзода дар ғижак, Умед Алихонов дар кларнет, Муҳаммадҷон Ниёзов дар труба дар даври нимниҳоӣ иштирок хоҳанд кард. жанри хореография низ махсусиятҳои худро дошт. рақосои наврас Мунира Нарзуллоева, Мутриба Олимова ва таълимгирандаи коллеҷи хореографии шаҳри Душанбе ба номи Малика Собирова Манижа Салимова аз шаҳри Душанбе, Анастасия Орлова аз шаҳри Хуҷанд, Диёра Файзиева аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Шабнам Аслонова аз шаҳри Ҳисор ва Шукрона Қарахонова аз шаҳри Норак вориди рақобат дар даври нимниҳоӣ гаштанд. пайгири лоиҳаи мо бошед ва рӯзҳои наздик даври нимниҳоӣ шоҳбарномаи озмуни Парвинро тамошо кунед.